нархи ерсифи оригиналш ҳастай барои як дона 6000 сом, барои ду дона 12000. бояд чи дигар камтага арзонтарак мекунем. нархиш 5100 сомонӣ барои як дона, барои ду дона 10200 сомонӣ мешава, бо арзонтар мешава. мода 1000 сомонӣ ҳамин чиз. оригиналш бошад 1500 сомонӣ. ногуфтанон ҳар дино бо кам арзон бо мешава бародаро. сифаи дорем. як донаш 1800 сомон. бояд чи арзон мешава, параш 3600 мешава, бо арзонтар мешава. нархи карока 2000 сомон барои як донаш. параш 4000 мешава, бо арзонтарак бо мекунем бо. неш бародаро 150 сомонӣ. нарх 5000 сомонӣ бо арзон мешава. бояд чи дигар бо арзонтарак мекунем бародаро. иш дора дежаки микрофон ҳаста. як дона ҳаста 60 сомон, ду дона 300 сомонӣ бародаро. сай нарх бародаро 1500 сомон ай. бо арзон мешава. нисбати магазину хела фарқият дора. масалан мана микрофон худаш нархш 200 сомонӣ бародаро. 200 сомон нархш. нархш бародаро 250 сомонӣ. нархи ҳамин сифатош да кафола донша. нархиш бародаро 200 сомон. хати кабелаш. нархш арзон ай бародар. 350 ба 300 сомонш кагим ҳамин чиза. нархи ҳам бародаро 300 сомон бо арзон мешава бародаро. нархш бародаро 6 сомон метри 6 сомон. агар рулон бигирен бо арзонтарш мекунем бародаро. нархш барои 2 дона 350 сомон. нарх барои 2 дона, ино барои 1 дона фурӯхтан намешавад. нархиш 10 сомон ай. кадом кабели микрофон дар кунша занг мизанам метр шабга тайёр мекунем. тайёр карданаш бе пулай бародаро. пул гирифта намешавад. ина спикомом ҳаста. нархи ҳам 10 сомон. оригинал оҳанёш 10 сомон бародаро. нарх 220 сомонӣ барои як дона. як донаи вазни ами 4.5 кило мия як донаш. нархи бародаро 350 сомон бо ягон чи дигар як исусу мекунем. аз тақдимоти Маҷиди Кулобӣ. салому алайкум бародаро. ин видеои мо тоқа ба сарояндо ва ба аппаратчико дахл дорам. марҳамат, ерсефои мо омад расид бародаро. ҳам ерсефои оригинал, ҳам сорти дуюмаш бародаро. нархҳо ҳама нархҳои дастрасанд. метавонед мода дар номарои болои экранбудагӣ ҳам ватсап дорам, метавонед муроҷиат кунед. нархи ерсефи оригиналш ҳастай барои як дона 6000 сом, барои ду дона 12000 ай. бояд чи дигар камтага арзонтарак мекунем. нархи ерсефи ки баъди ин мешавад дуюм сорт, яъне ки мешавад иниш як процессор ва иш ду процессор. як процессораш нархиш 5100 сомонӣ барои як дона, барои ду дона 10200 сомонӣ мешава, бо арзонтар мешава. боз ман ро ай наздик шумо нишон метавонам. ино фарқаш чи динамикош, ҳаму динамикай пишалка мегем, пишалкош ҳамуай корпус ҳамусе танҳо усилителои ино фарқ мекунад. усилителошон фарқ мекунад. вайш ду процессорай иниш як процессор дорад. боз ман шуморо нишон метавонам як процессор чӣ хелай, ду процессор чӣ хелай наздик. боз як паси пиштиш нишонтон метавонам шумо бибинед бародаро. хоб бародаро, ман анаи паси пишча усилителоша ман ҳардаш як намуд метавонад анавор. фарқияташ дар чи ай? мана ин бад ду процессора, и ду процессора иниш як процессор дора. яъне ки транзистор зиёд мешава. хонданаш да усилитель зависит на ине ки ду чи дора. ду процессор дора. ҳамин кнопкаро вақти хондестай меҷиқем ҳамира сафеда меҷиқем тичени 2 секунд хаб мекуна. вақти ключат кард хондан тамоман дигар мешава. басавой мешава височи. вообще-то фарқиятша мефаҳмед. мана иниш боша инам меҷиқем дар вақти хондан ягон результат нишон наметия. ҳамхе хондесане ки ягон результат нишон наметия. а ин результат нишон метия. нархи оригинал хай гуфтем гузаштем дар боло. иниш як моҳ кафолат дода мешавад. дар усилителаш кафолат дода мешавад ки сӯхт мо ҷавоб мегем. иниш бошад ягон қа гарантия дода намешава. баъд нафарое ки ай ҳамин намуде ки оригинал ай моҳи декабр варисем ду процессора касе ки харидай ай чизои мо ай ҳамин ерсефо харидай мисол ай мо як моҳ гарантия доагӣ бидем ҳамин оригинала. як чизи дига инам мегӯм ки аз моҳи декабр то ҳамин имрӯза агар аз касе ки сӯхтай ҳамин усилители ҳамин чиз сӯхтай мо ҷавоб мегем. дар ҳамин қаммоҳ ин ай декабр то ҳозира мо ҷавоб мегем. дар дасти кадом устое агар аз ҳамин намуде ки ду процессора ҳастай мо ҷавоб мегем. бия бепул ай усилители ҳамин мо дорем метинкон. баъд нагуфтана ай усилители дуюм сортани овардагим усилителоша отдельни
ай услители оригинал овардем отдельный. ҳозир услителиашони ҳарча видео мекунем ҳам дарон ҳам берон, шумо бибинед фарқията бифаҳмед. хуб ина бародаро, ини услителошай, ини услители оригиналай 2%, иниш услители 1%, яъне ки дуюм сортай. мана нигоҳ кунед паси пӯшиш ҳамаш як чиз, ягон фарқият нест байни иниш, ягон фарқият нест. ана аз тарафи дарун мегардонем, шумо худтон бибинед ки инҷаш фарқият дорад. нархи иниш боша бародаро 1%, мана сими кабелш аз тарафи дарун мебироя, ин аз тарафи берун мебироя. иниш кнопкаи 230 волтам дора, ин ҳеҷ чиз надора, танҳо холия ин чизаш. нархи 1000 сомонияй, нархи нами услитер як дона 1000 сомонияй. мо ин чиз уқадар ки намеовардем, рӯзгар нави овардемш, манам дар магазин чанд сум ҳастем, мо ба магазину ба иззати навси касе кор надорем, мода 1000 сомонияй ҳамин чиз. оригиналаш бошад 1500 сомония. ногуфтанон ҳар дино бо кам арзон бо мешава бародаро. инаш гарантия додам мешава як моҳ, инаш як соат ҳатто гарантия додам намешава. барои чӣ гарантия додам мешава? ино дар гармӣ нутобоваранд, дахмон дар гармӣ хумон қувват неяне ки намекунанд. инаш 100% ҷавобгӯай ба гармӣ, ба томи чиз, ба талаботи хумон. ин 2% гарантия додам мешава, яъне ки бо ина як бор мегум ай моҳи декабр касе ай моҳи имсора харидагиай биёра ё бага ки дар дасти усто ҳамин чизи ма сӯхтай бепулай муситр метавониш бара бичаспона, ягон сумаш дар кор нестай. баъд бародарое ҳаста ки нисбати мо гапҳои зиёдатӣ мезананд ки рсфо ихел рсфо ухел, касери ай худаш ай рсфо харидагӣ мисол 17000 харидай, 20000 харидай, 30000 харидай, мо ба нархи во кор надорем чанд пул харидай. нисбати мо гап мезананд ки мақсад рсфои худат сифатиш пасте, касе хиж уверенӣ дора, ман як дона ами рсф оригинали худма бихоҳа мегирам ба пешам мебарам, дар бари мемонам фарқияти хондан дора 100%. агар айма ҳайвайда зур нахон, ҳамеша ман бепул аллоҳ шоҳид метавонаш, бепул метавонаш. фақат дабро бута ки бига ё ман меёрам ё ман мебарам пешаш. касе дорен, мақсад нисбати мо гапҳои пасту баланд дар кор нест. ғайбаткунӣ кори мардак ҳам бад нест бародаро. баъд ногуфтан ҳамона низои рсф ани овардагием ҳаминҷа дар ина низои рсф услитилдор. мана дизайнеришам хушбай, хонданшам хубай, басшам зурай. мана платаи калон дора, платаш аз тарафи дарун вентиляторам дора. ин вентилятор дор мешава чиз. динамикаш ай 1700 ватт то 2500 ватта зӯчад мекунад. баъд бародаро бо ногуфтан намона ине ки дуюм сортай, унеш ки якум сорт буд. вақте ки ҳар даша бар ба бар мо мемонем, метем вихидора мехонанд, ҳамин дуюм сорт полни баланд мемонем, ҳарча полни баланд. ҳозир иҷада мо свет надорем ки монем ки шумо бибинед. якчен баланд мекунем, ин даравда пик мегем мо сирх, яъне ки нагрузка даравда задана сар мекунад инаш. ине ки оригинал ай полни мо баланд мекунем, ай пул даже басам зиёд мекунем, намета вообще-то намезана, оригинал намезана. ине ки дим сортай вақте ай пул калта нагрузкара тен, из пик заданда сар мекунад. чо ҳаст бо сеюм сорташ ҳама қадарда уже мезана, ҳамҷа пик мезана. оригинал тамоман полни мо мевардонем, оригиналда намезана. ине ки озма шумо нишон додем, ин дим сорта, ӯ якум сорта хаймо упаковка кардем, мақсад ки унш намезана. ина бародаро наи динамики дарини ине коробкай ва айниш дига намезана. ино ҳамаш фирмаи рсф-ан. ино динамикош гуфтаншам зурай, сифатшам кафола дода мешава. мана ин тарафи, ин тарафаш коғазшам коғази ғавсай. ногуфтан намона айнам донаки дорем. донаки айнан мефишем динамикои 18 дюйма ай фирмаи рсф ай дорем. як донаш 1800 сомона. бояд чи арзон мешава, параш 3600 мешава, бо арзонтар мешава. мана айно гуфтадем коробкаи холӣ дорем. касте коробкаи холӣ дар куша заводской коробкаи холӣ айнам ҳастай. нархи коробка 2000 сомон барои як донаш, параш 4000 мешава, бо арзонтарак бо мекунем бо. баъд бародаро бо ногуфтана пултои динакорд версия 3 ам дорем. мана усилителдор версия 3 ҳастай ба нархҳои дастрас. ҳамаи чизҳои мо нархҳои арзон қатъиян бародаро, сифатҳои хуб, як моҳ кафолат. мана пачка чанд донаи касе дар курай омадагӣ налишида ҳастай бародаро. нарх 5000 сомония бо арзон мешава. бояд чига бо арзон таракш мекунем бародаро. мана бародаро стойкои микрофонам ҳастай. мана касе 2 дона мегирад, 2 донаш 300 сомонӣ.
донаш сифат чиям кафола доданаша оҳани ғаусам бародаро ман аста держак қатиш дора держак микрофон ҳаста як дона аста 60 сомон дона 300 сомонӣ бародаро стойкои калонкам ҳаста ҳозир реклама мекунем мана микрофони дистансиони шуре бета 58 мана хуб база ҳама чизш ҳастай документош ҳастай нақш бародаро аз 500 сомон бо арзон мешавад нисбати магазину хела фарқият дора мақсад арзониш фарқият дора мана микрофони синхайзе бародаро қади чамидон шай 5 метр кабел дора мана микрофон худаш нақш 200 сомонӣ бародаро 200 сомон нархаш хуб микрофони бо синхайзер мана синхайзер денна ҳаста қатиш 9 метр кабели оригинал худаш дора нақш бародаро 250 сомонӣ нархи ҳамин сифатоша кафола додаша микрофони макс дорем бародаро қатиш 5 метр кабели оригинал дора нархиш бародаро 200 сомон қати кабелаш хуб микрофони сетагай беренҷер дорем бародаро мана ира пиштиш мефаҳмемш сетагай беренҷер се микрофон дора сета держак дора нархш арзонай бародар 350 ба 300 сомонаш кагем ҳамиса камш мондаги успетнен мана микрофони шуре бо сета микрофон дора сета держак дора қатиш чамидони хушром дора бародаро дар тавлак доира най меша ҷои сарос мегада дар ҳамун сарояндани мешава нархи ҳам бародаро 300 сомон бо арзон мешава бародаро исо ҳамаш нархои дастрас қатиян еш бародаро 150 сомонӣ иниш кабел надора тоқа держак дора касе кабел дар кора кабело ба нархои дастрасани тайёршон мекунем 5 метраш ҳам 50 сомон негалта қати ҳамаи чизаш оригинал худаш мисоли 150 мира хариди 5 метр кабел дориш тайёр мекунем мемонем 200 сомон негалта сифатои беҳтарин нархои дастрас бародаро мана кабелои микрофонам дорем бародаро свети сиё сифатои хуб нархш бародаро 6 сомон метри 6 сомон агар рулон бигирен бо арзонтараш мекунем бародаро баъд нагуфтан ҳамон ина турбои болои калонкода мемонем резвадор ай инам ҳасте бародаро нарх барои 2 дона 350 сомон нарх барои 2 дона ино барои 1 дона фурӯхтан намешавад хуб мана спикомои папка мегин чӣ мегин мана ҳама светош ҳасте бародаро нархиш 10 сомон ай кадом кабели микрофон дар кунша занг мезанам метр шабига тайёр мекунем тайёр карданаш бе пулай бародаро пул гирифта намешавад ина спикомом ҳасте нархи ҳам 10 сомон оригинал оҳаниёш 10 сомон бародаро ин аст стойкои калонкомон бародаро свети сиёҳай 2 метр қадиш баланд мешава бародаро наи пачка нарх 220 сомонӣ барои 1 дона 1 донаи вазни ҳами 4.5 кило мия 1 донаш шумо худтон сифатша накун бифаҳмед сифатша кафола 2 калонкара монениш гарантиятон метавам нарх барои 2 дона 440 мешава бояд чи дигар бо арзон мекунем баъд гуфтанам бародаро мана пишалка мегин ё менин бранд мегин чӣ мегин ай RCF ай MK4 арт 745 MK4 дай бародаро ми нархи бародаро 350 сомона бо ягон чи дига як исусу мекунем баъд гуфтанам пишалкои 500 ё пиауд ё буд айно задагем пагада метавем муроҷиат кунем нархи оригинал шовардагем коробкаи сафед намешава нархи 100 сомон бародаро айвам задаги астай мақсад успех кунем занг бизанед дар номери болои экран будаги ҳам WhatsApp дора ҳам номери телефон дора бародаро ина бародаро арт 745 MK4 бародаро RCF арт 745 MK4 бародаро метавонем муроҷиат кунем тамоми чизи мода 1 моҳ кафолат дода мешава бародаро боқӣ сарбаланди хонаобод бошед нагуфтам бародаро адресои мо шаҳри душанбе светофори 46 микрорайон муроҷиат кунем тамоми шаҳру ноҳияҳо доставка дорем бародаро любой шаҳру ноҳия доставкаи тарафи мо ҳасте бародаро фақат муроҷиат кунед